Имрӯз таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳон ба намудҳои варзиши муосир, махсусан муҳорибаҳои омехта, хеле зиёд аст, ки дар қаламрави Тоҷикистон низ федератсияҳои фаъолият мекунанд, ки самти кориашон ба тарғиби ин риштаҳо равона шудааст. Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон дар фазои варзиши мамлакат ҷавонтарин федератсия ба ҳисоб рафта, дар тӯли 3 соли фаъолият шумораи зиёди ҷоизадорони мусобиқаҳои Осиёву ҷаҳонро ба воя расонид. Айни ҳол дар манотиқи мухталифи Тоҷикистон наврасону ҷавонони зиёде ба ин риштаи варзиш пайвастагӣ дошта, аз ҷониби мураббиёни соҳибтаҷриба ба тамринҳои доимӣ фаро гирифта шуданд. Нақшаҳои мушаххас ва кори пурсамари намояндагони ин ришта боис шуда, ки дар муддати кӯтоҳ дар сатҳи байналмилалӣ федератсияи мазкур мақоми шоиста пайдо кунад. Бояд қайд намуд, ки Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбари он Ҷураев Даврон мебошад ва бо роҳбарии ӯ тавонистанд мутахассисони беҳтаринро ба федератсия ҷалб намоянд, сар карда аз мураббиён, доварон, ҳайати худи федератсия, роҳбарият, муовинон, самти ҳар як. Дар федератсияи мо ҳар як шахс масъули самти худ аст, яъне мо кори худро хуб медонад ва зиёда аз 10 нафар ҳастем, таги 15 нафар аъзоёни федератсия ҳастанд, ки барои баргузории мусобиқаҳо, таҳлили муҳорибаҳо ва муайян намудани дастаи мунтахаб онҳо ширкат меварзанд ва анамун дастаи пурра тавонист, ки натиҷаи худро диҳад ва мо ҳама ҳаминро бо дар мувофиқа бо тамоми аъзоён ва намояндагони федератсия тавонистем, ки дар як соли охир хеле ҳам ба натиҷаҳои назаррас ноил шавем. Фаъолияти расмии худро намояндагони Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ аз соли 2020 шурӯъ намуда, то оғози соли 2022 зиёда аз 30 медали мусобиқаҳои байналмилалиро ба хазинаи дастовардҳои варзишии меҳан ворид намуданд. Имсол низ тайёрии бачаҳо дар сатҳи зарурӣ роҳандозӣ шудааст, ки ин ҳам ба хотири нишон додани натиҷаҳои назаррас дар сатҳи ҷаҳон мебошад. Ҷаҳон тайёриҳо дар сатҳи баланд мебошанд. Дар як рӯз ду бор бачаҳо машқ мекунанд, ҳаматарафа омодаанд. Федератсия чӣ лавозимотҳои, чӣ ташхисот, чизе ки барои машқҳо дар кор аст, ҳамаша омода кардагӣ, тайёр кардагӣ, таъмин кардагӣ, аз витаминизатсияву дигар дигар ҳама тарафа тайёранд. Бачаҳам дар сатҳи баланданд. Имрӯз тибқи нақша ҳар охири ҳафта, рӯзи ҷумъа мо спаррингҳо мегузаронем. Рӯз бачаҳо, ёрдамчиҳо омаданд аз дигар дастаҳо, ки раҳмати калон ба онҳо, дунафарӣ, сенафарӣ омадагианд барои ҳайати даста рақобатҳошон бисёртар бошад. Пешравиҳошонро мебинем, камбудиҳошонро мебинем. Баъд бо аз ҳафтаи нав боз нақшҳое ки касе камбудӣ дорад, ҳамонро ислоҳ карда, бо кӯшиш малака мекунем, ки дар сатҳи баланд бошанд бачаҳо. Аква мераванд бачаҳо, шиновариам мекунанд. Масъалаи саунаву массаж, чизошам ҳамаша мо дидагием. Инчунин дар як ҳафта дар ҳавои тоза кросси 17 ё 20 километра мегузаранд. Ёдовар мешавем, ки варзишгарони федератсияи мазкур дар чемпионати ҷаҳони Абудаби соли 2021 ширкат намуда, соҳиби ҳафт медал, як тилло, се нуқра ва се биринҷӣ гардиданд. Ин натиҷаро рекордӣ ҳам гӯем, хато намекунем, зеро варзишгарони тоҷик дар байни 60 давлати сайёра зинаи чорумро касб карданд. Ҳамзамон дар ҷамъбасти солонаи Федератсияи байналмилалии муҳорибаҳои омехта АЙМАФ Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон соҳиби ду ҷоиза гардид, аз ҷумла барои рушди бесобиқаи ин ришта ва беҳтарин варзишгар дар байни ҷавонон. Потенсиали варзишгарони тоҷик дар муҳорибаҳо хеле баланд аст. Ба фикри ман, Шаҳодат аз он баромадҳои варзишгарони мо дар мусобиқаҳои байналмилалӣ, аз ҷумла чемпионати кушоди Аврупо, чемпионати ҷаҳон байни наврасон, чемпионати ҷаҳон оид ба калонсолон шаҳодат медиҳад. Ва ман фикр мекунам, ки мо як имконияти хуб дорем, ки ҳунару малакаи худро дар арсаи байналмилалӣ хуб нишон дода, ноили ҷойҳои сазовор гардем. Федератсияи мо яке аз беҳтарин федератсия дар Тоҷикистон ва берун аз Тоҷикистон шавад. Ин кори дастаҷамъонаи ва самарноки аъзоёни федератсия ва коргарони федератсия мебошад. Ҳамакунун нафароне, ки дар чемпионати ҷаҳон натиҷа ба даст оварда буданд, имсол мехоҳанд нишондодҳои худро болотар бардоранд. Шароитҳо хеле хуб ҳастанд. Таъминҳо бо мураббиҳои пуртаҷриба хеле хуб гузашта истодаанд. 2 сол мешавад, ки дар ин таҷмаъ иштирок мекунам ва аввалин бор дар таҷмаъ дар мусобиқаи ҷумҳуриявии он иштирок кардам, Ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок кардам, сазовори ҷои аввал гаштам ва баъд аз он ба чемпионати ҷаҳон, ки дар шаҳри Абудаби Аморати Муттаҳидаи Араб баргузор шуда, ба он ҷо сафарбар шудам. Дар он ҷо сазовори медали биринҷӣ гаштам. Дар чемпионати ҷаҳон баромад хеле хуб гузашт. Соперникҳои ман соперникҳои пуртаҷриба буданд ва дар он ҷо хатогиҳо на он қадар бисёр буданд. Хатогии асосии ман, ки дар партер зарба задан кам буд, бо ҳамин сабаб ман мағлуб шудам. Ҳозир бошад, дар ин тамринҳо хатогиҳои худро ислоҳ карда, дар мусобиқаҳои дигар хатогиҳоро дигар такрор намекунем. Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон шояд аз камтарин федератсияҳои варзишии мамлакат ба шумор равад, ки варзишгаронаш доимо зери назорати табиби варзишӣ буда, ҳар як ғизои истеъмол намудаву раванди тамринҳо ҷиддӣ зери таваҷҷӯҳ аст. Мо пеш аз ҳама варзишгаронро аз муоинаи тиббӣ мегузаронем. Баъди гузарондани муоинаи тиббӣ мо боварии аниқ дорем, ки варзишгарони мо ба пуррагӣ солиманд ва вобаста ба намуди машқи онҳо мо ба онҳо витаминҳо таъин мекунем. Яъне кадом намуд витамин мо бояд таъин кунем, ки қобилияти физикии онҳо зиёд шавад, кадом намуди витамин мо таъинот кунем, ки қобилияти тобоварии онҳо зиёд шавад. Ва аз ҳама муҳими асосияш дар он аст, ки барқароршавии варзишгар, яъне то чӣ андоза варзишгар чанд қадар тезтар барқарор шавад, ҳамон қадар самаранокии кори мо хубтар мегардад. Имрӯз клубу толорҳои алоҳида ва баъзан мураббиён бо шаклҳои гуногун ҷавононро ба муҳорибаҳои омехта ҷалб мекунанд, ки бино ба гуфти роҳбари Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ ин тарзи корбарӣ нодуруст буда, ба мақсад наздик нест ва мо бояд мардумро фаҳмонем, ки дар федератсияи расмӣ ҳама меъёрҳои муқарраргардидаи ниҳодҳои варзишӣ риоя мешаваду саломатии варзишгарон дар мадди аввал меистад. Имрӯзҳо бисёр ташаббусҳо ҳаст, ки баъзе клубҳо ё ба ном федератсияҳо ё дигар шахсони алоҳида мехоҳанд ва дар асл баъзе ҳаракатҳоро оид ба фаъолият ҳамчун федератсия ё клубҳои варзишӣ, ки бо федератсияи бо муҳорибаҳои омехта машғуланд, фаъолият баранд. Аммо мо бояд донем, ки федератсия бояд аз аккредитатсияи давлатӣ гузарад. Пас қоидаҳои тайёрии варзишгарон бояд вуҷуд дошта бошад, яъне таҳия ва қабул гардад аз шахси аз мақоми ваколатдор. Пас ӯ намуди варзиш ҳамчун намуди варзиши нав метавонад дар мамлакат рушд ёбад тибқи қоидаҳои муқарраргардида. Мутаассифона баъзе аз ҷониби баъзе шахсиятҳо ё ки ташкилотҳо, фарз кардем клубҳо, баъзе меъёрҳо риоя намегардад ва ин боиси як баҳсҳо ҳаст, дигаргуни фаҳмиҳо ҳаст ва баъзе одамо метавонанд баҳои нодуруст ҳамчун ба федератсияи расмӣ диҳанд. Аммо ин кори сарҷамона аст ва мо ҳам мехоҳем, ки ба ҳамин масъалаҳо равшанӣ андозем ва мехоҳем ҳамаро муттаҳид кунем, ки зеро мақсади ягонаи мо ин баланд бардоштани парчами ватани азизамон дар арсаи байналмилалӣ аст. Ва чӣ хеле ки шумо медонед, федератсияи ҷаҳонӣ танҳо федератсияи расмиро эътироф мекунад ва дар иштирок дар мусобиқаҳои расмӣ танҳо варзигарони федератсияи расмиро роҳ медиҳад. Чун болотар гуфтем, федератсия ҷавон аст ва имрӯз ҳадафҳои бузургро пеша кардааст, ки ҷиҳати амалишавии он масъулин талош мекунанд. Муҳимтарин коре, ки барои тарбияи варзишгарони касбӣ мусоидати фаъол мекунад, ин бунёду аз навсозӣ базаи тамринӣ мебошад. Чӣ гунае ки мебинед, корҳои сохтмонӣ дар ин толор ҷараён дорад. Насби таҷҳизоти замонавӣ ва имконияти васеъ ин ҷо фароҳам оварда мешавад ва минбаъд дастаи мунтахаб ва дигар варзишгарон метавонанд ин ҷо омодагиҳои худро ба роҳ монанд. Мо бояд ҳамчун федератсия, ҳамчун аъзои федератсия, ҳамчун шахсони масъули федератсия тамоми шароитҳои беҳтаринро барои варзишгарон таъмин намоем. Ин пеш аз ҳама шароити машқ барои машқу тамрин, мураббиёни беҳтарин, барномаҳои беҳтарин барои варзишгарон, албатта назорат аз болои вазъияти тиббишон, барои витаминизатсияшон. Яке аз роҳҳое, ки барои расидан ба натиҷаҳои назаррас, ин ҷои, яъне макони тамринҳо мебошад, машқу тамринҳо. Ва федератсияи мо ташаббус гирифт, ки яъне толори варзишии худро барои дастаи мунтахаб, барои омодагии тамоми варзишгарон омода намояд. Ва ҳоло корҳои сохтмонӣ рафта истодааст ва дар рӯзҳои наздик, дар саршавии мусобиқа мо ният дорем, ки ин толори варзиширо кушоем ва тамоми варзишгароне, ки ба хоҳиши машқ кардан доранд, онҳо дар он ҷо тамрин намоянд. Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ниҳоди танзимкунандаи федератсияи варзишии мамлакат ба ҳисоб меравад, имрӯз намояндагони ин ниҳод аз ҳамкориҳои доимии федератсияи санъати муҳорибаи омехтаи ғайрикасбӣ то ҷои қаноатманд буда, боз барои рушди ин ришта барномаҳои дуҷонибаро амалӣ хоҳанд кард. Ва чун сардори шӯъбаи кор бо дастаҳои мунтахаби Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш Ҳалим Набизода иброз дошт, тамоми намудҳои варзиш новобаста аз олимпӣ ва ё ғайриолимпӣ буданашон ҳадафи як доранд: муаррифии кишвар дар арсаи ҷаҳон. Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар тӯли фаъолияти кӯтоҳи худ тавонист, ки ба як қатор дастовардҳои назаррас ноил бигардад ва ин ҳам бошад фаъолияти пурсамар ва иқдомҳои саривақтии роҳбарияти федератсия, аъзоёни федератсия мебошад, ки ва онҳо тавонистанд, ки дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок намоянд ва ба натиҷаҳои назаррас ноил бигарданд. Ва имрӯз мо гуфта метавонем, ки федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ба даст овардани медалҳои тилло, нуқра ва биринҷӣ аз чемпионатҳои ҷаҳон, Европа ва дигар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ тавонистанд, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон боз навовариро дар ин самти варзиш муайян намояд. Ба ҳамкориҳои Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш назди бо чунин федератсия, албатта минбаъд низ бо ин федератсия ҳамкориҳоро ба роҳ мемонад ва бо ба даст овардани натиҷаҳои назаррас мо метавонем бо ин федератсия минбаъд низ дигар корҳои омодагиро бо дастаи мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯи ин намуди варзиш роҳандозӣ намоем. Дар мавриди сафарбаркунии варзишгарон ба мусобиқаҳои байналмилалӣ намояндагони федератсия нақшаҳои дурусту дақиқро амаливу таррезӣ мекунанд. Функсияи федератсия ин аст, ки мо тавонем ҳарчи зиёдтар ва бештар варзишгаронро, варзишгароне ки аллакай ғолибони мусобиқаҳои дохилӣ ҳастанд, аз ҷумла ғолибони чемпионатҳои республика ҳастанд, ба мусобиқаҳои байналмилалӣ гуногун сафарбар кунем, то ки онҳо тавонанд зиёдтар таҷриба гиранд ва албатта ҷойи намоёнро дар арсаи байналмилалӣ ишғол кунанд. Албатта кори мо дар ин самт бисёр мушкил аст, зеро мо бояд сари вақт ва бо сифат функсияҳои худро иҷро карда, бештар ширкатҳои ватаниро, аз ҷумла сарпарастҳоро ҷалб кунем, ки онҳо маблағгузорӣ кунанд, кӯмак кунанд ба федератсия, ки мо тавонем шарту шароити муайянро ба варзишгаро пешниҳод кунем. Ва ман бо боварӣ гуфта метавонам, ки дар ояндаи наздик мо аллакай чанд шартнома дорем бо ширкатҳои бонуфуси ватанӣ, ки онҳо муддати солҳои наздик аллакай ба зимма гирифтагӣ ҳастанд, ки сарпарастӣ мекунанд федератсияро. Ва мо фикр мекунем, ки муддати солҳои наздик мо ҳаракат мекунем боз ҳам зиёдтар ва шумораи зиёдтарро варзишгаронро дар мусобиқаҳои байни кӯдакон, наврасон ва ҷавонон ва калонсолон дар мусобиқаҳои байналмилалӣ, аз ҷумла чемпионатҳои Осиё, ҷоми ҷаҳон, чемпионати ҷаҳон ва чемпионатҳои кушоди дигар давлатҳо иштирок кунем. Агар ба баргузории мусобиқаҳои дохилии ин ришта таваҷҷӯҳ кунем, аз ҷиҳати сатҳу сифат хеле бартарӣ дорад. Имсол аввалин мусобиқаи кушоди шаҳри Душанбе миёни ҷавонону калонсолон доир шуд, ки ташкилкунандагон онро дар сатҳи байналмилалӣ роҳандозӣ намуданд. 34 даста аз тамоми манотиқи ҷумҳурӣ ширкат намуда, барои мақомҳои ифтихорӣ ва шомил шудан ба қатори беҳтаринҳо нерӯсанҷӣ намуданд. Аз миёни 200 варзишгар беҳтаринҳо соҳиби зинаҳои ифтихорӣ гардида, бо тӯҳфаҳои пулӣ низ қадрдонӣ шуданд. Барои боз ҳам баланд бардоштани рӯҳияи варзишгарон аз ҷониби роҳбари федератсияи мазкур тӯҳфаҳои пулӣ ба сегонаи зинаи аввал 10 000 сомонӣ, ба сегонаи мақоми дуюм 3 000 сомонӣ ва ба барандаи медали тилло Асадбек Манонов 50 000 сомонӣ ҳадя гардид. Барои шаффофу дар сатҳи зарурӣ гузаштани мусобиқаи мазкур сардовар аз хориҷи кишвар даъват гардида буд. Ҳар як мусобиқаҳое ки мо баргузор менамоем, сол аз сол, рӯз аз рӯз шумораи иштирокчиён аз риштаи намуди санъати муробиҳои омехта зиёд шуда истодааст ва мураббиёнам низ варзишгароне ки дар мусобиқаҳои мо муваффақ мешаванд, яъне ғолиб мебароянд, онҳо ба дастаи мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон шомил мешаванд ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ширкат меварзанд. Чӣ хеле ки таҷриба нишон дод, дар соли гузашта мо тавонистем 35 медали сатҳи байналмилалиро ба Ҷумҳурии Тоҷикистон биёрем ва ҳар як варзишгаре ки ба дастаи мунтахаб шомил мешавад, ба онҳо як қувваву нерӯи хоса, яъне онҳо бо хоҳиши боз ҳам зиёдтар иштирок карданро доранд. Мо дар ҳама намуди сатҳҳои мусобиқа сар карда аз чемпионатҳои кушоди Аврупо, Осиё, чемпионати ҷаҳон ки соли гузашта буд, ҳамаи онро ширкат варзидем ва дар ин сол нақша дорем, ки боз ҳам зиёдтар натиҷаҳои худро ба давлати худ, ба Ҷумҳурии Тоҷикистон яъне биёрем. Имсол аввалин маротиба мусобиқаи ҷумҳуриявӣ миёни наврасон роҳандозӣ мешавад, ки ин иқдом барои аз сифр омода шудани варзишгарон заминаи мусоид мегузорад. Мо ҳаракат карда истодем ҳар мусобиқаҳоро дар сатҳи байналмилалӣ ташкил ва баргузор кунем, ки то ки Варзишгарони мо ба хориҷа мераванд, тавонанд ҳамун ҳиссиётҳоро гум накунанд ва донанд, ки ҳар як расмиёт, ҳар як қоида айнан ҳамун аст. Ва бубинед, мо соли аввал як мусобиқа гузарондем, соли дуюм мо 2 мусобиқа гузарондем, имсол мо аллакай тасмим гирифтем, ки 5 мусобиқа баргузор кунем. Аз ҷумла якум маротиба дар соли ҳамин соли 2022 мо мехоҳем чемпионати кушоди вилояти Хатлонро баргузор намоем ва нахустин маротиба чемпионати республика байни кӯдакон ва наврасон. Машварату семинар ва баланд бардоштани касбияти мураббиёну доварон яке аз муваффақиятҳои кори роҳбарияти федератсияи мазкур ба ҳисоб меравад. 2 нафар аз доварони тоҷик, Олег Гришин ва Алишер Каримов, ба хориҷи кишвар сафарбар шуда, он ҷо касби таҷриба карда ба Тоҷикистон омаданд, ки дар раванди баргузории мусобиқаҳо саҳми худро мегузоранд. Бахтиёр Турсунов яке аз мураббиёни муваффақи ин ришта дониста мешавад, ки шогирдонаш пайваста дар мусобиқаҳо натиҷаҳои назаррасро соҳиб мешаванд. Бино ба гуфти ин мураббӣ, имкониятҳои васеъ дар федератсияи Таҷмаф мавҷуд аст, ки ин метавонад дар самти омода кардани беҳтаринҳо кӯмаки бузург расонад. Ду соли охир дар санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти шогирдони ман хеле хуб ҳастанд, нишондодҳои хуб доранд. Соли 2021 ҳам байни кӯдакон дар чемпионати ҷаҳон иштирок карданд, байни ҷавонон ва калонсолон дар чемпионати Аврупо ва ҷоми ҷаҳон ва соли 2022 дар чемпионати ҷаҳон иштирок карданд, ҷойҳо намоёнро ишғол карданд. Фикр мекунам, ки аз бисёри чӣ хел гӯям, федератсияҳое ки кӯҳнаанду солҳои зиёд фаъолият мекунанд, аз онҳоро дида рушди Таҷмаф хеле зиёдтар аст. Барои ҳамаи камбудиҳоро фикр мекунам, ки бартараф кардан айни ҳол фақат аз мо тамрин ва тайёрӣ лозим аст. Ҳамакунун тамоми варзишгарон, мураббиён ва намояндагони федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон кӯшишу талош ва омодагии худро ба сабқатҳои байналмилалӣ равона мекунанд, зеро намояндагони ин ришта имсол ба якчанд мусобиқаҳои бонуфузи ҷаҳонӣ даъват гардиданд. Мақсад ва ҳадафи федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ ин муаррифӣ намудани Ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ мебошад. Мусобиқае ки аввалин бояд гузарад дар соли 2022, агар дар сатҳи байналмилалӣ гӯем, ин чемпионати Осиё мебошад, вале ҳоло санаи он маълум нест, ки кай баргузор мегардад. Бинобар ин бачаҳои мо айни ҳол омодагии худро давом дода истодаанд. Дар мусобиқаи дохилӣ бошад, аз 4 то 6 июн дар шаҳри Хуҷанд мусобиқаи кушоди вилояти Суғд баргузор мегардад, ки дар он тамоми варзишгарони ҷавону калонсол, ҳайати дастаи мунтахаб пурра баромад менамоянд. Агар ба муҳимияти ин риштаи варзиш таваҷҷӯҳ кунем, новобаста аз оне ки варзиши мураккаб аст, вале шумораи зиёди наврасону ҷавонон ба он рӯ оварда дар толорҳо машқварзӣ мекунанд ва ин метавонад аз бисёр корҳои нолозиму беҳудагардӣ насли наврасу ҷавонро боз дорад. Бо ҳамин шӯрушақ ва меҳнату тамринҳои саривақтӣ ва барномаҳои мушаххаси намояндагони федератсияи санъати муҳорибаи омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон метавон гуфт, ки имсол низ мисли соли гузашта аз чемпионатҳои Осиёву ҷаҳон натиҷаҳои назаррасро ба даст оварда, ному нанги Тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳон боло мебардоранд.